дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд бо топ хабарҳои варзишӣ барномаро оғоз мекунад. дишаб барои аввалин бор аксарияти мухлисони дастаҳои Реал Мадрид ва Атлетико Мадрид ба душмани азалиашон дастаи Барселона кам-кам мухлисӣ карданд. медонед барои чӣ? барои он ки дар ҷадвали чемпионат Реал Сосейдад як зина поён фарояд ва мавқеи онро Реал ё Атлетико соҳиб шавад. гап сари мавқеи якум меравад. каталониҳо дар ин вохӯрӣ ниҳоятан ғолиб баромаданд ва мавқеи якуми ҷадвалро бо тафовути голҳо дастаи Атлетико соҳиб гашт ва Барса мавқеи худро андаке хуб намуд. вале як бор дигар шаҳр додани ин бозӣ муҳим нест, чун шумо аллакай дидед ва медонед. медонед ҳоло дар расонаҳои иттилоотӣ доир ба кадом мавзӯи муҳими ҳамин вохӯрӣ гап мезананд? дар мавриди имиҷ ва тарзи ороиши мӯи сари Гризман. пойгоҳи иттилоотии Евроспорт бо чунин сарлавҳа мавзӯъро кушода кард. Антуан Гризман акнун ба малика ё худ ба истилоҳи маъмул принсесса монанд шуд. бале акнун ӯ ду кокулаки маҳзун дорад. имиҷҳои хоси занона барои мардон муди асри 21 аст. масалан сарояндаи канадагӣ Гарри Стайлс либосҳои занона мепӯшад ва баъзан рӯи муқоваи маҷаллаҳои занона пайдо мешавад. хулас Гризманро кокулҳояш дар ин бозӣ наҷот надод. чанд маротиба кӯшиш намуду имкони голзанӣ пайдо кард, аммо ба ҳисоб нагирифтанд. ба сутуни дарвоза бархӯрд ва ҳатто дар як фурсат тубе ки бояд гол мешуд оҳистаакак ман карда ба дарвозабон дод. ягона нафаре ки имиҷи Гризманро дастгирӣ мекунад Дэвид Бекхэм аст, чун ӯ низ замоне ба ороиши мӯи сар хеле шавқ дошт. вале фарқият ҳамин аст ки ӯ футболбози дастон аст ва ба ӯ мезебад. пойгоҳи иттилоотии Daily Express бо нашри як хабар аз сабқати бадастории Лео Месси аз ҷониби дастаҳои бузурги аврупоӣ Манчестер Сити ва ПСЖ иттилоъ дод. бино ба иттилои манбаъ, барои ба даст овардани футболбози мазкур дастаҳои ПСЖ ва Манчестер Сити аллакай ҳуҷҷатҳои худро ба ниҳоди фейрплей пешниҳод намуданд, то ҳангоми гузариш меъёрҳои трансфериро вайрон накунанд. гуфта мешавад ки барои гузариши Месси ба ҳар ду даста имкониятҳо мавҷуд аст, вале гап сари Месси меравад ки кадоме аз ин дастаҳоро интихоб менамояд ё тобистон бо дастаи Барселона шаҳрномаи нав тамдид мекунад. ҳоло чизе дар ин маврид маълум нест, вале англисҳо бар он боваранд ки барои ба даст овардани Месси онҳо нисбати ПСЖ бартарӣ доранд, чун онҳо Гвардиола доранд ва Месси ба хотири Гвардиола ба Манчестер Сити меояд. аммо англисҳо як чизи асосиро намедонанд ки Месси на ба хотири Гвардиола меравад, на ба хотири Неймар, чун Месси Барселонаро ба хотири пул тарк мекунад. ин маънои онро дорад ки ҳар ҷое пули бисёр дорад, Месси ҳамон ҷо меравад. ҳозир дар бораи кокулҳои Гризман ҳарф задем. акнун дар мавриди имиҷи нави Килиан Мбаппе мегӯем. намедонам ин барои фаронсавиҳо расм аст ё ид, аммо кокул мондани Гризману мӯи сарашро ранги кабуд кардани Мбаппе чӣ асрореро пинҳон мекунад. расонаи иттилоотии Спортсру бо нашри як хабар чанд далеле овард ки Килиан Мбаппе қариб ҳар сол маҳз дар моҳи декабр мӯи сари худро ранги сафед мекунад. аммо ғайриинтизор Мбаппе дирӯз дар саҳифаи инстаграми худ аксе гузошт ки мӯи сари худро кабуд кардааст. гуфта мешавад ки шояд ин ба хотири истиқболи зодрӯзаш аст ки ба рӯзи 20 декабр рост меояд, аммо асрори кокули Гризман то ҳол норӯшан аст. шумо медонед ки барои беҳтарин футболбози сол бо фарзияи FIFA киҳо мубориза мебаранд? Роберт Левандовски, Криштиану Роналду ва Лионел Месси. Левандовски маълум, ӯ аз ҳама голи бисёр дар Лигаи Чемпионҳо зад, аммо Роналдо ва Месси барои чӣ бозингари беҳтарини соли 2020 бошанд? ин суолро ман танҳо нестам ки ҷавобашро меҷӯям. ҳар рӯз анқариб дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар ин маврид гапу калочаҳо зиёд аст. масалан барои Бербатов, собиқ футболбози дастаи Манчестер Юнайтед низ ин суол мисли асрор боқӣ мондааст. ӯ гуфтааст ки ман намефаҳмам ки барои чӣ Роналдо ва Месси бояд бозигари беҳтарин дар соли 2020 бошанд. онҳо чӣ кор карданд? мутаассифона футбол ба тиҷорат табдил ёфт ки пушти он васоити ахбори омма, агентҳо, ширкатҳо ва дар маҷмӯъ пул меистад. он чизе ки мо тавассути телевизион мебинем як намоиш асту бас. беҳтарин бозингари соли 2020 бояд Роберт Левандовски шавад. агар Левандовски нашавад, пас маълум мегардад ки мо шоҳиди як ноадолатии бузург хоҳем гашт.
гуфтааст Бербатов ки замоне бо Криштиану Роналду дар Манчестер Юнайтед бозӣ кардааст. Рост мегӯядам ин шахс. ҳоли кадом рӯз беҳтарин бозингари сол дар баскетбол Роналду Мессиро интихоб мекунанд? Безор шудем. мо дирӯз дар мавриди ҳайати рамзии дастаи беҳтарин давру замон бо фарзияи Франс футболро гуфтем, вале боз ҳам гуфтем ки ин фарзия миёни шахсони машҳури олами варзиш баҳсҳоеро ба вуҷуд овардааст. як журналисти пойгоҳи хабарии BBC дирӯз дар Твиттер навишт ки чӣ хел маҷаллаи машҳури Франс футбол се ҳайати рамзии беҳтарин дастаи давру замонро аз 33 футболбози машҳур ташкил медиҳад ки миёни онҳо аз футболбозони африқоӣ ягон нафар дарҷ нагардидааст. ин хулосаи онҳо чӣ хеле ки ба кас боварӣ намебахшад, нашр кардааст журналисти BBC. баъд медонед ки бо баҳс кӣ ҳамроҳ шуд? собиқ футболбози дастаҳои Барселона ва Анжи Самуэл Ето. ӯ навиштааст ки мо африқоиҳо вуҷуд надорем. инро Ето як нав ноадолатӣ нисбати сиёҳпӯстони африқоӣ медонад. ҳоли ҳозир дар ҷаҳон масъалаи нажодпарастӣ мавзӯи хеле нозук аст, аммо агар жарфтар андеша кунем, Ето рост мегӯяд. нахуд дар миёни 33 нафар ақаллан ба як бозигари беҳтарини африқоӣ ҷо набошад. бозии дастаҳои Тоттенхем ва Ливерпулро тамошо кардед. дастпаҳлони Жозе Мауриньо бемуҳобо як сару гардан аз бачаҳои Юрген Клоп боло буданд, аммо натиҷаи бозӣ ба нафъи мерсисайдиҳо хотима ёфт. пас Жозе Мауриньо чӣ гуфт? ӯро медонед ки чӣ хел ба қавле дар гап хун надорад. ӯ гуфтааст ки баъди бозӣ ман ба Юрген Клоп гуфтам ки имрӯз беҳтарин дастаи премер-лигаи Англия бой дод. ӯ розӣ нашуд, вале ин андешаи ӯст. гап сари он аст ки агар ман худро дар мавқеи техникӣ мисли Юрген Клоп нишон диҳам, маро аз майдон пеш мекунанд. бо сабабҳои гуногун меъёрҳо барои ман дигар аст. Тоттенхем куллан бозиро идора мекард. мо ба бох арзанда набудем, вале ин футбол аст. имрӯз Ливерпул монанд набуд ба дастае ки чемпион аст. чемпиони Аврупо, чемпиони ҷаҳон ягон фарқиятро надидам, гуфтааст Жозе Мауриньо. ба касоне ки бозиро надиданд, тавсия медиҳам ки тамошо кунед ва даст рӯи сина монда қоил шавед ки Жозе ба қавле девона рост мегӯяд. пас аз бохти дардовар дар роҳи сабқати тиллоии премер-лигаи Русия аз тими дастаи пештоз, ахиран сармураббии олмонии Спартаки Москва аз майли рафтанаш изҳор намуд. ҳамин тариқ Доминико Тедеско чун сармураббии феълии Спартаки Москва изҳор намуд ки шартномаро тамдид нахоҳад кард. шартномае ки анҷомаш охири мавсими 2020-2021 мебошад. Тедеско дар хусуси чунин қарораш дар нишасти матбуотии пас аз бохти Зенит эълон дошт. бо Зенит бошад Спартак дар рафти даври 19-уми чемпионати Русия дар варзишгоҳи Крестовский ба майдон баромад. бар муқобили голҳои Азмун, Ракитский ва шиканҷа аз Ҷуба ки дар гузашта бозингари бовафои Спартак буд, бадтарин бозиашро нишон дод. ҷавоби москвагиҳо ба бозии бо низоми Семак танҳо як худголи Ловрену чанд кашмакашиҳои майдонӣ буду халос. Тедеско бошад дар мавриди тақдири ояндаи хеш дар Спартак чунин ибрози назар кард. чанд ҳафтаи ахир дар хусуси шартномаам бисёр менавиштанд. дирӯз ман ба молики бошгоҳ хабар додам ки тамдиди шартнома нахоҳам кард. ин қарори мушкиле дар маснади варзишиам мебошад. аз мураббии Спартак будан ниҳоят ифтихормандам. инҷо кулли чиз дар сатҳи олӣ аст, аммо вазъият атрофи коронавирус тағйиротҳои хешро ворид кард. мо дар Олмон ба хотири коронавирус маҳдудиятҳои пурра дорем ва ман мехоҳам ки наздиктар ба оилаам бошам. вақте ман шартнома имзо менамудам, сарҳадҳо кушода буданд. оилаам назди ман омада метавонисту ман ба назди онҳо. Спартак ин оилаи ман аст. ман ба кулли бозингарон ва онҳое ки бо бошгоҳ алоқаманданд эътимод дорам, изҳор дошт Тедескои 35сола дар нишасти матбуотӣ. дар хусуси бозӣ бояд онро илова намуд ки бар муқобили 27 зарбаи Зенит шогирдони Тедеско танҳо 5 зарба ба самти дарвозаи Лунёв равон намуданду халос. дар масири бозӣ бошад пешсафи феълии чемпионати Россия ки дар Аврупо ҳамеша сархам аст, қасди худро ба таври пурра аз москвагиҳо гирифт. Доминико Тедеско бошад ба пешгӯии рӯзҳои торик дар футболи Русия ҳарчи тезтар аз сарҳадҳо гузар карда нест. ба қавли бобои ман аз ҷои вайрона як поам дошта боши гурез, ду тоам. тими собиқ бозингари Барселона як ҳуҷуми манфиатбахше анҷом дод ки дар натиҷаи 9 партофт
توپ را وارد دروازه نمود و این هم الصد قطری تحت رهبری خاوی هرناندز می باشد. این گل را از جانب دیگر می توان چون احیاشوی تیکی تاکا در چمپیونات قطر نمود. در بازی که شاگردان خاوی تیم الگرافه را با حساب 4-1 مغلوب نمودند. مشکل است گفتن که بارسلونای کومان با ترتیب می آید و بارسلونای انسانی کامل می شود و احتمالا نه در دوران کومان بلکه در دوران خاوی پسندیده ترین چهره مخلصان کاتالونی باشد تا حال چمپیونات قطر را تقدیربندی نموده آنجا بازی بارسلونای سالهای 90 را نشان می‌دهد. در بازی اخیر بر مقابل الگرافه الصد خاوی کل میدان را طریق 9 پرتافت دیدنی گذر نموده با همین هجوم گل عالی هم به ثمر رسانید. هرچند که همه پرتافت‌ها با یک رسش و با سرعت عملی نشده باشند هجوم شاگردان خاوی زیبا به نظر می‌رسد. پس از چنین گل در کجای پپ گواردیولا می‌گیرد و در یک کنج لیونل مسی اندوهگین می‌شود چرا که مسی چنین می‌خواهد نه آن را که فرصت‌های اخیر در بارسلونا امتحان می‌کند. خاوی باشد در خصوص کار در بارسلونا چنین گفته بود: من خوشحالم که گرفتن تجربه مربیگری را ادامه میدم و پیش خود مقصدهای نو میگذارم اما تمرین دادن بارسا برایم البته که مهمترین از همه خواهد بود. چطور یک زمان مخلصان بارسا بازگشت نیمار را انتظاری میکشیدند حالا باشد جهان نیلونوری پوش پزمان معجزه های خاوی چون مربی در کمپ نو میباشند ولی انیق نیست که خاوی کی دست به کار میشود. ممکن یگان روز مخلصان بارسا را هم طالع بلندی کند. چطور میگویند دنیا به امید است. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.